لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз тайёр кардани манту сар мекунем. ман ҳамихел пиёзаша ҳамаша пус кардам, шуша тозашон кардам, пиёзаро майда кардем, гӯшторам намихел майда мекунему. баъдан зуволаро ман гирифта мондагиам, зуволамон то ки рӯ гирифтанаша ёро майда мекунем, баъдан зуволаро тинук мекунем. дар зуволаи мантумон об дохтум, намак, орд, як дона тухм, дигар ҳичи. ҳама чизомона намихел майда кардем, меандозем намак, камтар мурч, роған, хушрӯ карда аралашон мекунем, сар мекунем зуволаро тинук карданша. влога то охириша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен тамошобинони азиз. зуволамонро гирифта намихел тинук мекунемша, тинук карда ки шудем мебурему, баъдан фаршомона мемонем, мантуомона мепечонем. тамошобинони азиз, имрӯз рӯзи таваллуди духтарчамай, барои ҳамин камтарага михел тайёрӣ дидистем. камтар манту мекунем, баъдан гӯштбирон мекунему. ҳамара файрод кардем деражденида бигем очама, ҳеварома ҳамашона гуфтум. ҳама рӯзи корӣ ки буд ҷавоб надодан, ай ҷои коршон ҳичкашона ба хатноӣ надодан, ҳичка омада наметона. бигем рӯзи таваллуди духтарма се кас мегузаронем, шаварам, духтарчам, худам оилавӣ, дигар ҳичка неста. ҳичка омада наметонам, барое ки ҷавобшон надодан ай ҷои коршон. баъдан шаварам гуфтум ха ҳичка намеомадай, меҳмон намебияй, худ ба худем биё, ҳеҷ чиз тайёриам набинем. гуфтум мешава. шаварам гуфтанд ки не, барои кӯдак хирсан шиданаш тайёрӣ бин, ягон чи тайёр кун, хонода пуфак ҳама чи овардан. шаварам ки пуфак кун, вай кун, кӯдак биёя хирсан шава, барои кӯдака хирсан шиданаш. баъдан ман хел ҳама чизоро сос кардам, пуфакҳоро, устолоро сос кардам, рӯйда сархонаро хушрӯ карда мондум. хам чизе ки будам вора мондум, камтарам хеда сархонча кардем барои хумон бигем. ҳичка наёмад, оқа тайёрӣ бисёрам надидем. тортам напухтум, торти магазинӣ гирифтем, кӯдак айдарсу гирифтиму, магазин даромадем. гуфтум хай худат бин кадом торте ки маъқулайта бигирам, ро якта тортиам хай шоколадния дидам маъқул шид, гирифта хай торти калонам нест, се каста хай басай бо ман баъдай духтур биромадан мумкин нестай хали чизои ширинӣ бигем диета даем, барои ҳамун хай ду кас дам бигем басай ман намехӯрмадам, мумкин нест. ҳам хали када деражданира гузарондем. тамошобинони азиз, ҳар сол ҳамихел зодрӯзи духтарман беҳад хушрӯ мегузарондем, бигем хушрӯ ҷашн мегирифтем. бисёрӣ меомадан, хай очам додару хоҳарам, баъд ҳеварон меомадан, бисёрӣ боч хеле хушрӯ мегузаштак. исолаки се касак худмон бигем байни худмон мегузаронем, оилавӣ. дигар хонагиён бигем хештабор нестанд, нахай наёмадан, ҷавоб надодан ай ҷои корашон. рӯзи душанбе ки будак, рӯзи корӣ, ҳеҷ кара намондан ай кор ки биёянд маъракада бигем рӯзи таваллуда. хел мекунем ки ҳамин ҷашнҳое ки мегирӣ рӯзои таваллуда ё ягон маърака, одам бисёр қатъи хушрӯ мегузарад. дар охири влог ҳамихел музика мемонам, ба шумо тамошои ба фароғат тамошо кунед азиз. влога то охириша тамошо кунед. دخترم تاج سرم، ای امید و باورم، تو مسیر زندگیم تنها تویی هم سفرم. دست تو آرام بشه قلب من عزیز من، تو مسیر سختی و تویی هم مسیر من. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی اشکات میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم.
با دستای ظریفت میشه دنیا رو بگیرم، میشه حس خوب زندگی رو با تو ببینم. دست تو آرام بشه قلب من عزیز من، تو مسیر سختی و تویی هم مسیر من. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقات میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه میتونم چشاتو گریون ببینم. تو فرشته زمینی، تو برام بهترینی، تو یه نعمت الهی، یه قطره از خدایی. وقتی عشقات میریزه من میخوام که بمیرم، آخه مگه